Саҳатам биём. Ҷанон Ёш хушрӯй буд ки гуфтем ки таамрохон зани хушрӯ овардасте ва худо камтар мегуфтем и тааруси хушрӯае. Паш вақте ки аз ақолӣ рафт, ман худ мегуфтам ки ман айкор наметарсам. Ман фақат аз ин метарсам ки бигам ман худам дилшикаста я бояд дилшикаста нашам, нимароқ нашам. Мо дар як оила 5 нафар нобино ҳастем. 5 нафар, як духтар ману 4 писар. Мо хеле нобино ҳастем. Ҳамин нобино вақте ки одам дар хонааш маъюб дошта боша, бояд ҳамин модар ягон кора аз дасти маъюб нагирад. Бо монанди ранги одами солим кор кунад. Ай натонистӣ, ай чӣ накардӣ, хел нага. Барои ки вақте ки ҳам хел мекунам, ба ҳамаи кор одат мекунам. Вақте ки хамира мехелӣ мешава, мераса як садо дорад. Аинҷа мефаҳмам ки ҳамин хамири мо тайёр шудаги хелдаш. Бози ба ҳамун нобиноиш кори и мекунад, бо мо намекунем. Чапотӣ ҳам мекунад, бо ина ягон тӯй мешава, маърака мешава, ҳама чиза бо мепаза мебара. Дар калон монда ки ҳамин вақте ки хамира ки хелидӣ, ҳамира дар барш мон ки ҳамин хамира ҳис накунад ки ман танҳоям. Барои ман фарзанд ҳисоб мешуда. Аз синфи шашумим вақте ки чӣ хел бигем, ака пом шукан рафтан, баъд ака хона ба ман монд. Баъд коркуниам хона шуди ман. Ҳарчи ҳамаи чизе авқоте боша мекунам, ҳамаша оша мекунам. Вақте бекор бошам, авқотам тайёр боша, мебофам. Хая ки мо бисёр меҳнат мекунем ки баъд росташа чапаш фарқ мекунем. Бисёр патиш мекунем. Гилаш мемонам, баъд ай гилаш мефаҳмаш ки инаи мардона ҳам, жикетои мардона. Ай ин мефаҳмаш ки чиш кардама. Ман ами оле мегӯям ки нобино ба чашми дил мебинам, иша ман намефаҳмам. Не ки нами ҳис мекунӣ да. Вақте ман телевизор мемонам, гӯш мекунам, хиёл мекунам ки аморо ман дидестам. Чӣ хел мӯи сарашон ҳуянд, чӣ хел чишм дорана, чӣ хел қош дорана. Занои зебо тохтестан дар онҷо. Вақте ки ман ҳукумат рафтам, гуфтам ки маро ба як ҷое таъмин кунем ки ман амтизома савдо кунам. Барои ки хеле фарзандои ман хурдан, амиро ман бихононам, калоншон кунам. Ман гуфтам ки ту чӣ ҳунар дорӣ ки мо туро ҷавоб диҳем? Ман гуфтам ки хай рушди миллии тоҷикӣ, бофандагӣ. Ба гуфтам ки хай мо бовар намекунем. Баъд ман туро гирифтам, рафтам. Баъд хай ҳаст, ӯиш ки чиқ-чиқ мекунад, хай ӯиш ки бовар мекунад. Ӯш мегӯяд ман тамоман бовар надорам, биё дар пеши ман биши бибо. Чанд сола 15-14 соларо мешавад амия, ва 14-15 соларо мешавад. Амида 8 ришта меравад. 8 ришта меравад. 8 риштаи мо 8 кар 6 48. 48 сомонӣ мешавад. 48 сомонӣ мешавад. Ман дар болои ами 15 сом ё 10 сомон мемонам, савдо мекунам. Парвиза фаҳмикарӣ як чӣ дорам? Як метари, як думбук мемонад думбушина. Мекарӣ ча метари? Ин бофтана ман сахт гирифтам, ами гуфтане чи сахт чӣ кам ки барои ами хай дафтар китобу сар либоси фарзандо. Пага ами маро наган ки ту модар ами хел будиву мо танқисӣ кашидем. Кӯшиш мекунам ки фарзандом ҳеҷ ягон камбудӣ набинанд. Ман намебинам, ӯ хел фарзандои ман айдар медароянд. Оча, мо омадем. Мо 5 овардем, 2 та 5, ё ки мо 5 4 овардем. Ягон рӯзе ки агар хаб биёяд, мефаҳмам ки чӣ гап пешида. Ҳава хӯша мебарем, ҷо мекунем. Баъд корҳои хона дигар. Вақте ки ман хона ҷорбӣ мегирам, мерум, писари мегира, чи полшаки мо мегира, мешака ягон ҷои хоб чанга. Писари калонӣ агар ман ҳавлиро об шакам, ҷорбиро мегира, ҳавлӣ мерова. Ҳар душон беҳтаринам. Худам бисёр талош мекардам, бисёр бисёр мехостам. Баъд марам модарам дастгирӣ кард ки мақсад барава пешрафт кунам. Нобино, амид нобино, бино ҳар ки ки мин волидайн дастгирӣ кард, ба ҳамун кор омӯхта мешавад. Вақте картошка пиёза пӯст мекунӣ, дар дег медозӣ, дигар намуд садо дорад. Таф мехӯрад, тайёр мешавад, дигар садо дорад. Хеле ғузукҳои калон калон кардагие. Меқапмаш ба дастам. Баъд мефаҳмам ки расидай. Баъд мегирам, зуболаш мекунам. Будам дидем ки аюдаи кор бура меброя, аюдаи нон во мисол. Дӯш меш ёрдамш мекунам. Ҳо, дар зиндагӣ ҳамаи пастиҳо ҳаст, ба ҳама шукр кардан дар кор. Дар зиндагӣ агар пастӣ набошад, хушбахтии ҳаётро намефаҳмӣ. Ҳамун пастиву баландиву ҳамун зиёду кам будани ҳамое ки сарпарои зиндагӣ мерай. Вақте ки мемонамаш, баъд овш мешапам. Овш мешапам, шакам ҷаз раст мекунад. Фаҳмам ки шида. Орзу дорам ки ҳамин фарзандом Худованд бихонанам. Хай як чиз шаванд, дасти моро бигирад ки мо чи вақт олам ҳис айдам бо ҳис накунем ки мо ами хел нобино будем, хел камбудиҳо доштем. Аз ягон чи хидмат кам намегирам. Барое ки чашмам надошта шуд, дастҳои солим, пои солим ҳаст. Шукри Аллоҳ, аз Худованд таоло чӣ дорам ки умед дорам ки ӯ дунёро барои ман рӯшан кунад. Ина чапоти тайёр. Бигирена, бинӯшена, бихӯрена.